ассалому алайкум бардои азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. Имрӯз числаи 11 декабри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 105 сомонӣ. подписчикои савдотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор ҳама каса дига созен тинҷаин зинда бошен. лайкҳоро биҷиқенек шеринар. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. дӯстони азиз, оз барои шуморо нархи навоша гап мезанем. фақат шумо бардои азиз дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ай ҳами канал ягон рӯз мошинаи хонаҳа ё квартираҳай мехарен. бардои азиз дар канал подписатсия кунед ки ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. ана ки мерем устуста то охири видеора тамошо кунед хонаву квартираҳои арзон гарени бисёрай. рафтем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардои азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин. дӯстони азиз, и яка мақсад хела шид ки да ҳами кор дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардои азиз гарени арзон шудагиай. фақат шумо бардои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед, да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарени арзон шудаги дӯстони азиз занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали савдо теҷа гирифтам ба шумо скидка мекуна. бардои азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза як мошини арзон агап мезанем, баъд хонаҳои қариб бепулда мегзарем. бардои азиз, мошини фурӯши Toyota Vitz меганаш, мошинои гарени экономични камрасходам. бардои азиз, ана Toyota Vitz соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.1, коробкаш автомат. дӯстони азиз, ҳуҷҷат дора. бардои азиз, утилизатсия ҳам дошта, ҳуҷҷат ҳам дора. балонош мисол қати запаска ҳамаш наванд. чӣ хеле гуфтем бардои азиз, балоно то запаскаша нав пачка будай. хадавоиш мега тинҷаи 4 та дар электропакет, ана кондитсионер печкаш кор мекуна. пробегш бардои азиз камай, такси гаштагӣ нест мошин. айни ҳол бардои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина 58 000 сомонӣ мега. 58 000 сомонӣ. дӯстони азиз, ана мошина десен хасса саяниш чӣ хел фасонай. бардои азиз, краскашам мақсад ягон кор надора. ина марҳамат салони доронаш ягон ҷош мисол ана кандагӣ диридагӣ нест. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошина 58 000 сомонӣ мега. бардои азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. марҳамат, квартираи арзона гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи вояни Гарадок. доми 10 этажаи бардои азиз, духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метри квадратия. дӯстони азиз, перегородкош кардагия чӣ хелек десен, дом тамом шудагия. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳо шартнома дорад. фақат ана дар трезаша мисол мечаспони тамом. канечкаи маршрути 58. дӯстони азиз, маълумотша бо дар бір экран нависагиам. нархи квартира бардои азиз 330 000 сомонӣ мега. 330 000 сомонӣ. ҳарди рақамҳош бардои азиз WhatsApp дора. марҳамат занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. бардои азиз, тамошо кардаеса бошем. барои меҳнатҳои мо лайкҳоро биҷиқен, дар комментера бинависем ки беҳтарин видео савдотеҷе. бардои азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши мошинбозор, кӯчаи ҳаёти нав да будай. 1.5 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. бардои азиз, проекти фасон қати мисол хонара сохтагиянд. ремонташ пад абой тайёр. дӯстони азиз, ина дар трезои мисол хушрӯ часпондагӣ. обусвеч ҳастай ҳуҷҷатҳош 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. чӣ хелек дар сурат мебинед. гирди хона бардои азиз маҳкам, дарвозаи фасони хушрӯ часпондагӣ, дарвозаи қимат задагиай. мактаб, балниса, мошинбозор наздикай. бардои азиз, ана омадем ҷои қизиқичда. нархи ҳами хонара 195 000 сомонӣ мега. занг бизанед.
ҳамаш майли дар ин видео квартираҳои ана бепул ҳам ҳастай шеринар. Бардуи азиз, хонаи фурӯши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чаманзор, 6 сотиқ замин, дар хонаи времянка қати як калидорш кардагӣ, кришаи хона бардуи азиз задагияй, утеплит кардагияй мега, ҳамом дар друншай гирди хона маҳкам кардагӣ, документош сертификат дора, як хонаш ғишти пухта мебошад, овсветаш ҳастай наздики мактаб. Бардуи азиз, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, наздики мактаб. Нархи хонара 150 000 сомонӣ мега. 150 000 сомонӣ. Бардуи азиз, номерои телефонаш, номерои расияшай дар рақамҳо WhatsApp дора. Занг бизанем, бигӯянд ки номерои канали Сауdo TJ бачаи очкидор гирифтам ба шумо арзон мекунад. бардуи азиз, чихели хона, мисол чихели квартира чанд сума дар кора, мисол квартира комментарияда бинависен. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Баҳор, деҳаи Гулистон. 3 сотиқ замине бардуи азиз, як дар хонаи времянка кардагӣ, ремонтш коробка мебошад, чихелек десен, овсвеч мега ҳастаед суни азиз, нархи хонара 95 000 сомонӣ мега. касе ки бардуи азиз тамошо кардесен, касе ки гӯш кардесен, соҳибхона гуфта ки срочни пулум дар кораи. Срочни бардуи азиз мақсад фурӯшияй. Нархи хона 95 000 сомонӣ. Бо арзон мешава. Маълумотша дар бар экран нависагиам. ихели нархи навои хона, ихели нархи навои мошина фақат дар ами канали Сауdo TJ бачаи очкидор мебиненда. Бовар кунед, каналда подписатсия кунед. бардуи азиз, мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106, солаш 2000, сӯзишвориш газ бензин, мотораш 06, коробкаш 5 скорусай, димаш кам мепартоя мега. бардуи азиз, баллонош 80%, плюс 4 таи дига зимни дора, хадавоиш 90% мега. ҳуҷҷатош 1 сола, утилизатсия дорад суни азиз. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 9 километр, теппаи Самарқандӣ. нархи мошина 17 000 сомонӣ мега. 17 000 сомонӣ. касе харидор бошем, бардуи азиз, занг бизанед, бо арзон мекунад. касе ки канали ма да подписатсия мекунад, бардуи азиз, ма ке ки видео мисол дар YouTube мемонам, ҳамуда мисол видеои ма мерава. касе ки подписатсия кардагӣ нестем, бардуи азиз, мумкин ки ҳамин видеои мара 1 моҳ 2 моҳ пас тамошо кунед. барои бардуи азиз, подписатсия кунед, ман як рӯз пас видео мемонам дар канал. бардуи азиз, квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, анаякхонага квартира дар 1 метраш қарор дорад, 35 метри квадратӣ, доми новостройка. бардуи азиз, ана квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагия ки шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи ана мясокомбинат, пишти балинсаи кожнӣ. нархш бардуи азиз 295 000 сомонӣ мега. касе харидори бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. ё бардуи азиз, мисол касе ки ана дар канали мо меҳмонед, форатон ки видеои ма шумо да барава, каналда подписатсия кунед. бачаё чабхия кофе тал хабза ки ба фикрам ховод бурдесая. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи Рудакӣ. гӯш кардесен бардуи азиз, хона дар шаҳри Норак, кӯчаи Рудакӣ. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. домои пешина квартира бардуи азиз ремонт кардагӣ, бардуи азиз, ремонташ миёна будай. соҳиби хона маълумот додагия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, дар кофе Зебо гуфтагия, бардуи азиз, дар кофе Зебо. нархи квартирара 210 000 сомонӣ мега. 210 000 сомон. квартира дар шаҳри Норак. маълумотша дар бар экран нависагим, бардуи азиз, харидорои аниқ, марҳамат, занг бизанед. ку бардуи азиз, апашко ки наҳамелона тамошо кардесия, ку комментарияда бинависен, то ҳамиҷара тамошо кардесен ё не? мумкин ки 1 соат гап занам тамошо мекунед, на? Эй, зинда бошед, не? бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодон, кӯчаи Ҷавонон. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр будай. домои пешина квартира бардуи азиз, ремонти миёна дорад. соҳиби квартира маълумот додагия ки ана ремонт дорад. дига маълумот додагӣ нест, хай маълумотша дар бар экран нависагиам.
бардуи азиз омадем ҷои қизиқишда гуфтем гуфтем гапо ки бай нархи квартира 165 000 сомонӣ арзон мекунад намекунад навистагӣ нест харидоро яъне марҳамат занг бизанед маълумотша дар бар экран навистагиам хана хеле бачаёча бародарои азиз апашкаҳои бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошинакҳои арзон хонаҳои заминӣ арзон квартираҳои арзонак морӯӣ карданд ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд ки хай маъқул нашид мисол ё маъқул шид лайка баҷихен бародарои азиз видеоҳои мисол зуроли айпешай ярӯз пас барои шуморо видеоҳои нав мемонем бародарои азиз касе ки дар канали мо меҳмонем форатон ки видеоҳои ма шумо дабарава канал да бародарои азизам поёнда кнопкаи подписатсия намора биҷиқен бародарои азизамро агар ҷиқидагӣ бошен зангулача мебурая бологӣ дамонен ке ки ма видеои нав кардам саразу шумо да мерава ва бародарои азиз шумо моро ай киҷо тамошо кардесен ҳамеша комментария бинависем бародарои азиз ва соати чанд ма ҳамин видеоро мисол бимонам дар YouTube бинависем бародарои азиз ма ҳаракат мекунам ки мисол ҳамун соати гуфтагии шумо дар YouTube ҳамин видеои хидмат бимонам ва ай киҷо тамошо кардесен комментария бинависен ва чира ёдум биромад бигум бародарои азиз агар шумо мисол реклама дорен замин хона мошин квартира инами рақамҳои дисем бародарои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед мо барои реклама мисол дар видеои оянда тайёрш мекунем чизе ки бародарои азиз реклама дорем мисол магазин хона мисол квартира мошин чизе ки барои реклама дорем бародарои азиз ҳамин рақамҳои дисем бародарои азиз фақат WhatsApp-шда бинависен то видеоҳои оянда бародарои азиз хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.